Колокольчик однозвучный утомительно гремит. Что-то слышится родное в долгих... Саид Загра Асварова дар мактаби байналмилалии президенти забону адабиёти русро дарс мегӯяд. ӯ яке аз 29 омӯзгорест ки моҳи августи соли гузашта барои тадриси забони русӣ ба Душанбе омад. Аз рафтори кӯдакон хушаш омадааст. талоши донишомӯзии кӯдакон маро ба корам ҳавасманд мекунад. ман натиҷаро аллакай мушоҳида мекунам. ман фикр мекунам бо кӯдакон забон ёфтаам. ман онҳоро дӯст медорам ва фикр мекунам онҳо ҳам, чун аз ягон дарси ман ақиб намемонанд. кӯдакони инҷо хеле ба забономӯзӣ шавқ доранд. Загра бар асоси барномаи таълимии Тоҷикистон дарс мегӯяд. Шогирдонаш мегӯянд муоширати муаллима бо забони русӣ кӯмак мекунад то зудтар ёд бигиранд. Парсал муаллим мо тоҷик буд ва мо бо ӯ тоҷикӣ гап мезадем. Имсол муаллимаи мо рус ҳаст ва мо маҷбур мешавем ки бо вай русӣ гап задем ва ҳамин тавр саводи мо хубтар мешавад. Загра Асварова то омадан ба Тоҷикистон дар як коллеҷи омӯзгории Доғистон дарс мегуфт. Наш Дагестан, он и традициями, и культурой, и верой. доғистони мо аз нигоҳи фарҳангу расму оин ва мазҳаб ба Тоҷикистон хеле монанд аст. барои ҳамин кору зиндагии инҷо ба ман хеле осону роҳат аст. вақте ман аз тирезаи утоқи кориам ба берун ба кӯҳҳо менигарам, фикр мекунам дар Доғистонам. фақат баъзан модару фарзандонамро ёд мекунам. аммо инҷо шароитам муҳайё аст ва бо онҳо пайваста тавассути интернет дар алоқаам. С моего окна дома в Дербенте один в один. Вот такой замечательный костюм. Они мне его подарили на 21 марта. Загра ҳоло бо ҳамкорони тоҷикаш барои таҷлили Наврӯз омода мешавад. Куртаи атласаш ҳам тайёр аст. По-моему, очень хорошо. Этот костюм мне подарили. ин куртаи зеборо ба ман ҳамкоронам туҳфа карданд. ин туҳфа воқеан бароям азиз аст. И в прямом смысле он очень дорогой. Мы сейчас посередине поставим. Загра дар хонаи дуҳуҷраӣ дар хобгоҳи назди мактаби президентӣ танҳо зиндагӣ мекунад, вале ҳамкорони тоҷикаш намегузоштаанд эҳсоси танҳоӣ кунад. Смотрите, вот мне ваш... ин тутро бароям ҳамкоронам оварданд имрӯз. онҳо бароям ҳар рӯз чизе ҳадия меоранд, ё мураббо, ё аз донагиҳо. ва фикр мекунам дар хонаи худам ҳастам. ман фикр мекунам ҳамаи ин хубиҳои онҳоро наметавонам баргардонам. мо аллакай бо онҳо мисли хешутабор шудем. меҳмони хонаи ҳар кадомашон будам ва бо наздиконашон шиносам. дар бораи кӯдакону волидони онҳо ман аллакай бисёр медонам. сафару саргузаштҳои хубе дорем бо онҳо. Я, наверное, не смогу столько вернуть. Так давайте мы вам фотки. мисли Загра дар Тоҷикистон 29 омӯзгор аз Русия аз фанҳои мухталиф, аксарият аз фани забони русӣ ба кӯдакони тоҷик дарс мегӯянд. онҳоро барои тавсияи забони русӣ ба Тоҷикистон фиристодаанд. музди корашон 70 000 рубли русӣ будааст. Мы приехали сюда, естественно, я вам говорила, не за большими деньгами. медонед ман ба ин ҷо на ба хотири ба даст овардани пули калон омадам. касе барои санҷидани худ, касе ба хотири шинос шудан бо Тоҷикистон ба ин ҷо омадааст ва ҳар як нафари мо баробари муаллимони оддии тоҷик кор мекунем. Кто работает здесь, выполняет тот же фронт работы, что и обычные таджикские учителя.